салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако як нуқтаи савдои беҳтарин ёфтам. ҳам нархи оптои доранд, ҳам дона. духтарако рақамҳои савдогар дар рӯи экран нашод, дастсафка дар рақамҳои рӯи экран буда нависен. суроға духтаро бозори Корвон 12-ум дарвозаи тарафи Тило бозор 4-ум қатор. ини платиёшон бори навай духтаро. ё чандианака нархи донашон 180 сомонай боячи арзон мекунан конкретни харидорода духтаро. инам қарасветка дора, размирош ҳастай. ина ба ипекошон омадаги духтаро. иёрам качестваш аҷоибот фасон. ина диден аимҷа то онҷаро ипекай чанд сомони 220 сомон нархи донаҳай. бо касе оптун мегире ячи арзон мекунан духтарако. байни болода вечерни платиё барои духтаракои синфи 10 хонако мешавад. да хулоса 46-48 размерако. ё раб размерош қати нархошон бигена. ай 44 то 52 размер доран. нархшон 240 сомон. касе як дона мегире 240 сомон. оптун касе мегире бояд чи арзон мекунан. баъд духтаракони абая шабине чӣ фасон бори новинкаи тройка ёки дуойка. дуойка духтаро шарф дора, абая дора. ина расветкуҳошон сиёҳам дорад, оранҷеви дорад. и чанд сомонай 240 сомон шарфати румовая абая. 240 сомон шарфати абая. духтарако хеле нархо ҳаҷонам биёвем. байни омадагиам бори нав тройка духтарако. ё чанди 200 сомон духтарако. ё чанди 180. ина 180 сомон дуойка духтарако. платья қати костюмча чай духтарако. платьяш остиниш дарозай калта буда духтарако. иҷа вибр беҳади бад бисёрай. ина ё чанди 280 сомон духтарако. ини платьяошон бо омадаги ё чанди 180 сомон духтарако. иҷа хулас гуфтам вибр бисёри буда. касе конкретни харидора ватсапи рӯи экран буда да нависен. ёш чи 150 сомон духтарако. ини платьяошон диден качество бомба духтаро.